Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 мошин дига қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои маладёжни, мошинҳои советски ва мошинҳои сечка объёмни ва простой, ҳар гунае ки чӣ хеле шумо мехостен. Хоб видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораем. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Хоб агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар номерои имо, WhatsApp рӯй кунед. Мо дар видеои оянда реклама мемонем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имо WhatsAppтон поделиса кунед. Хеле кори хуб мешид. Мо бошад навора сар мекунем, рафтем то охираш тамошо кунем. Якум мошини фурӯши имрӯза. Хоб якум мошини фурӯши аст бардорам Opel Astra астае ки соли бароишаш 1999 солае ки судифириш бензин газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб мошин 4 та балои нав, 4 та дискаҳои рамашкаи Хучанд дӯстони азиз, салон тоза, мошин 100% дар пеш электропакет. Хоб дигар маълумотҳои пурра бо телефон бардони азиз. Хоб айн ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки нашуд арзон, ягон гуфтагӣ нест. Мошин хеле арзон, 99 сол мошин 100% мега соҳибшон. Дигар маълумотҳои пурра бо телефон барои одамони харидор. Марҳамат кадомтон харидор бошед, дигар маълумотша аз худашон гиред. Марҳамат. мегзарем ба деҳи мошини фурӯшӣ. Хоб деҳи мошини фурӯшӣ аст бардорам Mercedes Benz C-класса ки сечка соли бароиш 1994 солае ки судифириш бензини холия, объём мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та балони 80%, 4 та диска, хадавой, пӯсидагӣ надорад. Мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб нашуд ҳуҷҷат ҳеҷ чиза ягон маълумот нест. Бардори салоншам тоза ҳай. Айн ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара, яъне ки шаҳри Исфара фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки муомилаш дар пеши капот аст. дӯстони азиз, вариантҳои алишиам ҳаста мега соҳибшон. Хай кадомтон агар харидани алиш кардани бошен, номерошон дар поини видео, дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. шумо агар охари мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда дӯстон реклама мемонем. хоҳиш мекунем ки видеонавори моро поделиса кунед, чӣ мошине ки дар кора нависед, албатта мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб сеюм мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Нива Chevrolet ки соли бароиш 2004 солае ки судифириш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кожни салон ҳуҷҷатош то моҳи 20 ноябр гуфтагии ҳуҷҷатош ҳастанд. 4 та балонои нав, хадавой, яъне ки диска ҳамаш 100% ки срочна фурӯхта мешавад. хоб айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. вариантҳои алиш бо Opel кати алиш мекунем. гуфтагия кадоме ки Opel дорад, марҳамат ина шумода агар алиш кардани бошен алиш мекардем. дӯстони азиз, рақамошон дар поини видео. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб чорум мошини фурӯшӣ дорем бо дӯстони азиз Mercedes Benz C-класса ки сечка, яъне соли бароишаш 1995 солае ки судифириш дизел, объём мотораш 2 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега соҳибшон. свети радной сафед, 4 та балони миёна, 4 дискаи худаш, нашуд танировка ягон чӣ гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, мошина полный ход маладёжни объёмни кардагӣ ҳастанд ки 100% бе ягон камбудӣ. хоб айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 37000 сомонӣ ки бо савдо ҳам ва муомила мекунем. гуфтагие ки срочна сум дар кора. рақамошон дар поини видео. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. вариантҳои алиши ҳам дошта. марҳамат. панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. Daewoo Leganza ки чӣ хеле шумо мехостен. соли бароишаш 1997 солае ки судифириш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ ки дӯстони азиз состоянияш беҳтарина мега соҳибшон. 4 та диска, 4 та балои нав, ҳуҷҷатҳошам яъне ки 1 сола кардагӣ мега. газ пас ҳамаш кор мекунад бе ягон камбудия.
пӯшидагӣ надорад. Хай маълумоти бештарша аз худашон мегирем бардорон. Хоб айни ҳол қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ ки бо савдо ва муомилаам дорад, ки савдо дар пеши капот мешавад. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонем муроҷиат карда маълумоти бештарша аз худашон гирем. марҳамат. хоб мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшӣ ҳам дӯстон аста и Mercedes Benz C класса ки сечка чи хеле шумо мехостед ки бисёртар монем. ин бародаро хоҳиш карда буданд ба мо пешкаш шуд, яъне ки ба мо пешниҳод кардан, мо пешкаши шумо мекунем. Сечка элеганс дӯстони азиз, свети раднойш сиёҳ. соли баришаш бошад 1995 соле ки судишвориш бензин газ кор мекунад. абиё моторш 2 литр коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб 4 дал электропакет дӯстони азиз, абагреф сидени дорад, люк дорад, кондиционер ҳамаш кор мекунад ки бе ягон кам буде мошина полни худ айсар тайёр кардаги аст. 4 та баллона, 4 та диска молодёжни. хай бо дигаша аз худашон мегирем маълумоти бештарша. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 48000 сомонӣ ки бо савдо мешавад гуфтаги ки ягон камбудӣ надорад. мошин ҳама чизои даркориро дорад. хоб рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада ва маълумоти бештарша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон ваз 2107 аст ки чи хеле шумо дар комментария хоҳиш карда будед ки састияни созшамоне. соли баришаш 2003 соле ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авио моторш 1.5 литра коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллони 80%, 4 та дискаҳои худаш, мусии задаги пӯшидагӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ мегӯяд. номерош ҳам номерои зуб дар ранги номи мошина. салон тоза хадавой дорад. дигар маълумотои пурра бо телефон бародарон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ ки бо савдо ва муомилаам дорад. хоб вариантҳои алиши ҳам аст ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. намедонам бо чӣ алиш мекунанд. хай рақамошон аст, метавонед занг зада худтон пурсед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ аст бародарон ки Mercedes Benz C класса я тайдига сечка ки полни худ мошина молодёжни кардаги ҳастанд. соли бароишуш 1995 соле ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё моторш 1.8 литр коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллони нав, 4 та дискаҳои худаш, яъне ки серебристи свет дорад. кондиционер дорад, кор мекунад. ҳуҷҷатам ҳаст дӯстони азиз, нагуфтем чанқа. хай аз худашон мегирем. ҳамаш обшим 100%. мошина биён айпеш бинем гуфтага хайк кунем, баъд бо савдо, яъне ки мошина хайк кунем гуфтага соҳибшон, баъд бо савдо мекунем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мекунем гуфтага, яъне ки арзон мекунанд. вариантҳои алиши ҳам аст. намедонам бачаи дӯстони азиз хай ягон вариант дошта бошен. кадом сечка ки дар ҳамин видео мо маъқула дӯстон занг зада худтон маслиҳат кунед ва арзон карда харед. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшӣ аст бародаро. BMW аст ки чи хеле шумо хоҳиш кардед ки арзонош ҳамонем. BMW 3 серес аст дӯстони азиз ки соли бароишаш 1993 соле ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. гази евро 4 дорад. абиё моторш 1.8 литра коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллони миёна, 4 та диска. хоб мошин свети раднои сафед. дигар маълумотои пурра бо телефон аз худашон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5 фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мешавад дар назди капут гуфтага соҳибшон. кадоме ки харидори аниқай занг занам гуфтага дигар бо маслиҳат мекунем. хоҳиш кардага ки беҳуда занг назана, фақат одамони харидор ё ки ягон вариант доранд. марҳамат дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео. даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз ки Daewoo Nexia ки соли бароишаш бошад 1995 соле ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё моторш 1.6 литр коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та баллони миёна, 4 та дискаҳои худаш. мошин вообще задаги пӯшидаги варид надорад. мега чашкаош ҳам ашуда, кузуфуш тоза, мега яъне ки ягон расход талаб намекунад. ҳамин камтар агар краска хоҳед мекунем, мега соҳибшон камтар краскаш безе пӯшидага, намеқа камдура мошин, яъне ки қариб дасти як одам нагаштага мошин тоза дӯстони азиз, салон ҳамаш кагнада. хай бо рафта худтон мебинем.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Вахдат фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила дорад. Дӯстони азиз, мошин 9000 сомонаи арзиш дорад. свечам метанихи инам хали сери биристай бардони азиз чи хеле ихтор мебинем. рақамошон аст дига маълумота худатон гиред марҳама. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. خب 11 ماشینی فروشی هست بردار چه خیلی که شما خواهش میکردین که یعنی زاپاراژمون اینا شما دا زاپاراژی که ساستین بهترینه که دستی یک گودام داشتگی هستیم. خب زاز 968 گفتگی نوشا سالی باریش 1988 سالی که سودشورش بنزینی خالیه ابیام موتورش یک 7 لیتر کاروبکاش مکانیکی ماشین در حالت خوبی بهترین قرار دارد. میگه پوشیدگی ندارد، 4 تا بالونی نو داده میگه که 4 تا دیسکای خودش، یک ساله حجت، ماشین همه چیزای رادنوی خودش میگه یگان چه حلش نکردیم 100%. خب این حال قرار دارد در شهر دوشنبه در پایتخت فروخته میشد با نرخ 15000 سومانی که با سودا و معامله میکنن. اگر که اسپترین ماشین نفروخته میتونید دوستان از این ماشین رفته ببینید خرینه که شما سراغ کرده بودین. مرحبا رقمشون در پایین ویدیو دیگه معلومات از خودشون. مگذاریم با 12 ماشین فروشی. خب 12 ماشین فروشی بردن است. اینم سچکا هست که مرسدس بنز سه کلاس خیلی که شما می‌خواستین که بسیارتر مونه، ما هم بسیارتر قبول کردیم، یعنی که به ما پیشنهاد شد. خب سال باریش بود 1994 سالی که سودشورش بنزین گاز دارد کار میکنه، ابیام موتورش یک 8 لیتر کاروبکاش مکانیکی ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. 4 تا بالون نو، یک ساله حجت، سوئد رادنوی سری بریستی ماشین، پوشیدگی زدگی ندارد، در پیش الکتریک پاکت ماشین میگیری فقط های میکنیم. معلومات بیشترش از خودشون میگیریم بردارم. فروخته میشد با نرخ 42000 سومانی که با سودا و معامله میشه گفتگی صاحبشون. ماشین عین حال قرار دارد در شهر خوجند. دوستان عزیز خیلی کدام میتونه اگر رفته ببینین که قریب باشه میره ماشین ببینین و سودا هم میکنین. خب اگر شما خیلی ماشین فروشی داشته باشین که خانه، زمین، کوارتر چیزی که برای فروختن داریم بردارم، خود رکلام کردن برای فروش موندن، در نمره ایمو واتساپ ما روی کنیم و در ویدیو آینده چوت کده رکلامش میمونیم. خب این بود 12 ماشین فروشی ما. تا ویدیو آینده خدا نگهبانی همه شما.